ба нияти кору фаъолият сафар кардагиянд. Ма видваре нишидагим. Ман метавонам гражданини Россия шавам. Ин ҳамиҷа номи инстаграми хидма. Дар ҳамин инстаграми ма бидроен саволотона пешниҳод кунед. Ман фикр мекунам ки хоки қирғиза мебезам. Ширкати дорувори шифофармо барои шумо хизмат мекунад. Доруҳо барои зиёд кардани риш ва барои зиёд кардани мӯи сар, инчунин ҳиҷома кардан дар шаҳри Москва ва равғани тозаи сиёҳдона, доруҳо барои зиёд кардани қувваи мард ва барои нест кардани простатит, инчунин доруҳо барои кам кардани вазни худ ва зиёд кардани вазни худ. Ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед ва дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. Оиди як қонуни нав дар Федератсияи Россия суҳбат мекунам, яъне ки мобилизатсия дар Федератсияи Россия. Шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бисёртар дар комментарияҳои ма савол доданд ки ҳамин қонун ба шаҳрвандои хориҷирам тааллуқ дорад ё ин ки не. Ба шумо мефаҳмонем. Қонуни Федератсияи Россия оиди мобилизатсия ба ҳамун касое тааллуқ дорад ки гражданини Россия мебошанд ва офитсер запасворӣ, яъне ки дар шуъбаҳои военни шихчона ба қайд гузоштагӣ ҳастанд. ана ҳамин шаҳрвандо наметавонанд ки аз Федератсияи Россия берун бубурӯянд ва шаҳрвандони хориҷие ки ба нияти кору фаъолият сафар кардагиянд ва шаҳрвандони хориҷие ки Россия рафтагиянд ва баъдан соҳиби шаҳрвандии Россия шидагиянд, агар ки худшона дар военни учёт мондагӣ набошанд, ин қонун барои ваё тааллуқ надорад. ба ҳамин хотир ин чиза нодуруст нафаҳмед. танҳо касое ки худшона дар учёти военни мондагиянд, ана ҳамун шахсиятҳо наметавонанд ки аз Федератсияи Россия берун бурӯянд. акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. То охирша тамошо кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигиред. Усанов нависондай: ассалому алайкум ака, ма видваре нишидагим. Ман метавонам гражданини Россия шавам. бале, дар ҳолате ки агар видваренияти кушода шава, баъдан метавонед ки соҳиби шаҳрвандии Россия бошед бо тариқи пешниҳод кардани ҳуҷҷатҳо. Президенти Федератсияи Россия соли гузашта як қонунеро ба имзо расонидагӣ буд ва дар ӯ қонун қайд кардагӣ буд касое ки доғи судӣ гирифтагиянд шаҳрвандии Россия дода нашавад. яъне ғайри ин шахсиятҳо дигар тамоми мардум метавонанд ки барои гирифтани шаҳрвандии Россия ҳуҷҷат пешниҳод кунанд. Саидшо нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, ма печати фалшивӣ доштам, граница рафтам, омадам, ҳамаро қонунӣ кардам. Метавонам документома да гражданство подават кунам? Бале бародари азиз, ҳозир ма оиди ҳамин масъала фаҳмондум амоша. Қадирова нависондай: мошенник, дар сурат дигар чиз медроӣ, мебинӣ чумчияй, одаморо ахмақ карда мемонӣ, ҳарчиро просмотр бисёр шава, гуфта ҳа ноодам. яъне ки дар видеои нависондагия як бор ман нишонтон метиҳам бибинен. ин ҳамиҷада дар иҷа нависондагия номи видео ки бинен қирғизо дар граница чӣ кор кардесиянд ва ма дар аввали ҳамин видео оиди ҳамин масъала суҳбат мекунам ки баъди ба имзо расидани созишномаи оташбас боз қирғизо дар фазои ҷумҳурии Тоҷикистон ана ҳамун беспилотникҳошона мақсад учебка гузаронидесиянд ва и ҳамин комментарияро нависонда. ма фикр мекунам ки саводи кофӣ надорӣ худат, узри зиёд аввалан ва баъдан ки вақте ки саводи кофӣ надорӣ барномаҳои маро тамошо накун. Розиқов нависонда: салом акаи Сорбон, баъзе одамон мегӯянд ки то 27ро ба охир нарасонӣ ба хизмат даъват мекунанд. аниқашро мегуфтед. мисол меорам ба шумо. агар ки як ҳафта пас зодрӯз дошта бошӣ ва дар ҳамин зодрӯзут 27 сола ки бишай, аллакай аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мешай. вале агар ки 26 сола бошӣ ва баъди чандин моҳҳо зодрӯзат боша, тра ба хизмати ҳарбӣ дар ин призв даъват мекунанд ва тӯли 2 сол хизмат мекунӣ. Фаёзов нависонда: ассалому алайкум брат, конкурс чӣ шид, финал каяй? тамошобинони азиз, як бори дигар ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки рӯзи 24 сентябр соати 20:00 ба вақти Тоҷикистон дар канали Юристиҷей прямой эфир мешава ва мо ғолибои конкурса муайян мекунем. касе ки мехоҳад билет бихара, олиам билетҳои конкурс ҳастанд. нархи як дона билет 200 рубла дар бар мегира. барои билет харидан инами картаи Сбербанк да сумтона партоен. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебоша. ногуфта намона, аксия дора ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем, ба 2000 рубл 20 дона билетон метиҳем. ва касое ки боз аз ҳамада бисёр билет мехаранд, мо дар прямой эфир алоҳида барои вайора приз метиҳем. рӯзҳои наздик дар канал рӯйхати билетҳоро мепартом. ба ҳамин хотир ҳозираш да вақт дорен, метавонен билет бихарен. чектона инами рақамҳода дар WhatsApp рӯй кунен. ҳамагӣ 33 дона конверти пулӣ приз мондагием.
Файз 07 нависонда: Ассалому алейкум брат. Растамошка Nexi 2007, Opel 2008 чанд пул бошад? Ҷавоб де. Растамошка вобаста аз давлатҳое мебошад ки ту вориди Тоҷикистон мекунӣ. Мисол мегирем, агар ҳар як мошин дар ҷумҳурии Тоҷикистон нархномаи худша дорад дар таможнӣ. Агар ки аз тарафҳои Европа ворид карданӣ бошид 43% ҳисоб мекунанд, вале агар аз тарафҳои Россия ворид карданӣ бошид 38% ҳисоб мекунанд ба нархномаҳое ки муқаррар кардагиаст. Умаров нависонда: Ассалому алейкум, хуб ҳастен иншааллоҳ. Ака ҳами комменти мара хонда ҷавоб те илтимос. Ма 8 январи 96 мебошум. Мара тирамоҳида мебаранд хизмат. Моҳи январ ту 26 сола шидагӣ. аз соли дига аз призофи баҳорӣ аз даъваткунӣ ба хизмат озод мешавӣ. Магомед нависонда: салом, чӣ хели савол нависаем сорбонда. Метавонӣ ки дар ҳамин ҷои салом нависондагӣ дал 16 саволта менависондӣ, вале агар ки бо худи ма шахсан ҳамсӯҳбат шидан бихоҳӣ, ин ҳамиҷа номи инстаграми хидмат. Дар ҳамин инстаграми ма бидроен саволотона пешниҳод кунен, вақт кишид ҳатман ҷавобтон мегардонем. Сабри ғариб нависонда: Ассалому алейкум акаҷон, ай кредит қарздор бошӣ, Тоҷикистон рафта омадан метонам, вале агар ки пагашенита наспориву бо тариқи Тоҷикистон омадан бугӯихта халос кунӣ, запретна въездат мекунам. Алиев нависонда: ай хизмат нагрезен, мардак бишем, бирен хизмат кунен, ватани худро ҳифз кунен. Ҳамаи мо шумо гурезем, ки ҳифз мекунад дар ин ҷангҳо. Бале дуруст қайд кардаи бародари азизмон, бояд ки мо ҷавонмардо ватани худмона аз душманҳо ҳифз ва ҳимоят кунем. Шоди Маҳмад нависонда: қирғизоя задан дар кор, дига илоҷ нестай. Дар расонаҳои Қирғизистон медроӣ, мехонӣ информатсияҳоша мехонӣ, бисёр тӯҳматҳо дар ҳаққи миллати тоҷик шидагиай. Яъне бисёр видеоҳои нашр кардагианд ки дар ягон ҷо тоғрӣ намегирад. Лекин дар асл бигирем, агар қирғизо худшон ягон анаҳаму созишномаро риоя намекунанд дар ягон ҳолат. Баротов нависонда: Ассалому алейкум, видварени чанд моҳа мешавад? Видварения аз 3 моҳа то 5 солара мешавад. Ҳасанов эр нависонда: ака ду фарзанд ҳаст, леки закс нест, хизмат меравам. Касое ки ду фарзанд доранд аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд, но вобаста аз ӯе ки закс дорен ё ки не. Наврӯз нависонда: бале шеринар, мо бояд якҷо бошем. Сормон Тоҷикистон ҳам безпилотник харидагиай ку барои чӣ истифода намебаранд? Чӣ мо нигоҳ карда мешинем, то ки бо мардуми моя бомбаборон кунанд? фикр мекунам ба хотире ки миллати мо, сардорои мо, роҳбарои мо халқи сулҳхоҳ мебошанд. халқе нестем мо ки ҷанг бихоҳем, мо ҳамеша сулҳу оромӣ мехоҳем. ба ҳамин хотир фикр мекунам ки истифода намебаранд ҳамин гуна таҷҳизотҳоро, вале агар халқи тоҷик сарҷам бихеза, ҳама ман фикр мекунам ки хоки қирғиза мебезам. Шаҳром Аҳмадов нависонда: акай Сорбон, салом алейкум, сози саломатиёт хубай ака, ҳами сардори оиларо хизмат мебаранд ё ки не? Сардори оила агар ки официально документ кардагӣ боша, ба хизматаш намебаранд, даъват карда намешавад. Файзалӣ нависонда: мо ҳамеша тайёрем, фақат иҷозат мон битан тамом, мо любой время хидмона дар Тоҷикистон мегирем. гап нест, гап надорем, инам хеле ҷавонмардое ки берун аз кишвар қарор доранд, вале барои ҳифз ва ҳимояи ватан кӯшиш мекунанд ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир шаванд. Ман бисёр видеоҳоро дар шабакаҳои иҷтимоӣ тамошо мекунам ки бисёр мардуме ки дар Россия қарор дорад видеоҳо кардестай ва гуфтестанд ки агар моро иҷозат я роҳбари давлат, мо ба Тоҷикистон ҳозир мешавем ва ватан миллата ҳифз мекунем. Худованд кунад ки ҳамеша ҷавонмардои тоҷик ҳамихе шердил бошанд ва худованд кунад ки ватани мо ҳамеша тинҷу оромӣ бошад. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.